ассалому алайкум дӯстони азиз, мардуми ютуб, подписчикои канали ютуби Саудо ТВ. Имрӯз 9 апрели соли 2025 сол навори зур 10 то астраҷи сидан, астраҷи хечибек, астраҷи каравано ин навора мардум ждат дошт ки талаботаш беҳад бисёрай. ба ҳамин хотир ҳамин рӯза наворда мондем шумо. Тамошо кунед бача азиз. Барои реклама ҳатман муроҷиат бикунед. Замин, мошин, хона, квартира чӣ молу маҳсулу боша роҳӣ кунед дар ютуб, дар тикток, дар инстаграм рекламаш карда дар кӯтоҳтарин муддат фурӯхта метем. Мардуми тиктоки инстаграм лайкора бимонен, подписатсия кунен. Канали аслӣ дар ютуб канал Саудо ТВ. ирӯза наворда 10 дона астраҷиҳо ҳастанд ки ба хотири шумо мондем аз рӯи дархости подписчико. нархҳо аз 37,000 сомонияй. Беҳад арзонаша ҳаракат кардан навор кардам. бовар дорам ягон астраҷи ай канал меёен. диққата бихонен, огоҳ бошен, навора тамошо кунед. ҳамватанони азиз, кадоми шумо дар Москва или Московский област кору фаъолият мекунед ва хоҳиши боррамон кардан ба ватан дорен, ширкати Акай Нозим грузопирёз киша тавсиятон метем ки тӯли якчанд солае ки оидами система кору фаъолият мекунанд. борои шумо аз 100 кило зиёд боша агар омада ба Ҷӯзистон бортона мегиранд, пашти ҳар ҳафта боршон ба Ҷӯзистон мерасад. бор бурда мешавад ба Душанбе, Ҳисор, Регар, Шаҳри Нав, Ваҳдат, Ювон, Восе, Кулу, Фархор, Ҳамадонӣ, Ҷиликул, Қумсангир, Вахш ва дигар гӯшаву канори Ҷӯзистон мерасонанд. марамат бортона аз думи канали ютуби Саудо ТВ занг зада роҳӣ кунед. иншоалло ба зудӣ бортон дӯстони азиз мерасад. мегзарем ба аввалин астраҷи каравани фурӯшӣ. Opel астраҷи ҳастае ки дар кузуфи универсал каравани астраҷӣ дар шаҳри Бухтар қарор дорад. соли бароириш 2000 сол бо нархи дастрас. абъёми 1.6 экаток, газ плюс бензин. рақамҳои дастӣ ватсап мегзорем. боз маълумоти пурраша аз соҳиби мошин мегирен. ягон камбудӣ надорад. харидор ё ба замин хона алиш мекардагӣ устота биёр бибин мега. ҳама ҷош созай. таксӣ гаштагӣ нестай. мошин ба таксӣ камтарак вазъият безеб мешавад. пешакӣ мегем таксӣ гаштагӣ нест вапше. сабаби фурӯхтан ягон замин ё хона қати алиш боша хубтар ай мода. болои сум метем. замин ҳам боша мешавад. тарафҳои душанбеда боша бо хубтар мешавад. марамат занг зарен 65,000 сомонӣ. мегзарем ба дуюмин спринтери мусофирбари фурӯшӣ. ҳами як тойга спринтера навор мекунем. далши ба қисмати астраҷиҳо мегзарем. срочна ки буд наворш кардем. солаш 2012 дар ноҳияи рӯдакӣ деҳаи шараф қолинзаводай ку ҳамун территория. коробкаш механика 6 скорстай. яксола ҳуҷҷат дорад барои одамкашӣ. мусофир барни дӯстон азиз метонен бихарен. арзонаш кардан ки срочна сум дар кор савдо мешавад. ин хеле нархҳо дар ин нархе ки мондан спринтер ёфтан бениҳоят мушкиле дӯстон. 80,000 сомонӣ. нигоҳ кунен ино 180-170 ҳамиқа нархҳошон ай. мақсад камбуд доран. ака мошинам пачка нест. хулас каму беш боз корам дора бо арзонам ҳастай. маълумоти пурраша мегирен. нархи спринтера 80,000 сум мега. каси мехара аз думи канали Саудо ТВ занг занад. бачако лайкора монен. по-братски наворда лайк монен. дар канал подписатсия кунен. навора то охир тамошо кунен. далши ба қисмати астраҷиҳо. сеюмин астраҷи фурӯшӣ. Opel астраҷи ҳастае ки дар кузуфи хечибек. солаш 2000 сол дар Душанбе қарор дорад. бензин плюс гази евро 4 дорад. абъёми 1.6 коробкаш автоматика бачаҳоз. нигоҳ кунед да. гази евро 4, бензин 1.6 автоматика. ҳолати техникӣ дар қарор дорад. мақсад нахаду. мотораш инжектор масъала расход надорад. коробкаш гарантия ҳуҷҷат надорад. краска кадан дар корай. хаддаҳои ҳамаш садай.
ماشین دیگه ارزان نمیشود. التماس بیهوده زنگ نزنین. 44000 سومانی ده استراتژی اینژکتور پلوس اتوماتیکا پلوس گازی ورچور قطعی کسی میخره مرامت در واتساپ شون معلوماتی پراشه زنگ بزنین بگیریم بچه عزیز. لایک را بچخین. میگذاریم با چهارمین استراتژی فروشی. اوپل استراتژی است که استراتژی کاروان کراسکای سفید. باور دارم یگان ماشین ارزان از امی کانال میخرین. همین نوار ایروزه پروستا طلباتش بسیاره. اگر پدیدید سکنین یگان دوست و برادراتون استراتژی خر باشن بعد همو کامنتر ده نویسین از کدام مارکای ماشین زیادتر مونیم. مثال اوپلو باشه اگر دلشین نوار اوپلو میشه، نکسیو باشه نکسیو، سویتسکیو یا پرادو یا تایوتا مرسیدس. چی خیلی همو کامنتر هم میخوریم نوار میکنیم بچه عزیز. 46000 سوم نرخش بنزین خالی ابیامش 1.6 کاروبکش مکانیکا. در بهترین حالت یک ساله حجت پلیس اوتیلیزاسیا 4 بالونی ضمنی 80%، کاندیسیونر داره، салон тоза، мотор кузов кор надора, мошин тайёрай, срочно муомила мешавад. 46000 сум дар душанбе Астраҷи каравани универсал. мараман занг занехтон. мегзарем ба панҷумин Астраҷи фурӯшӣ. Opel Астраҷи астае ки солаш 1999 дар шаҳри Кулоб. шаҳри Кулоб бензини холӣ абъёми мотор 1.6 простой, коробкача механика, мордаи фасон, хушроакай. хуб ҳамин ҳолати хуби техникӣ, срочна, дастрочна сум дар кораи мошинча ҳолати беҳтарин қарор дорад. ҳуҷҷат масъулаҳош ҳамаш 100% ҳастай. фурӯхта мешавад. илтимос гуфтиянд ки одамое ки харидорӣ кардан ҳастин ҳамон одамҳо занг зананд. бисёри нафаро муроҷиат мекунанд пешаи рекламагузорӣ кардан ки ака ҳамон одамое ки мехаранд занг зананд. адресоша мо худ мефаҳмонем, мегем мошин ки ҷудай чихелай. баъд ҳамон одаме ки мехара ҳамон одам занг занед. дар ватсап дар дастӣ муроҷиатшо мекунем бача азиз. 48000 сум 99 сол дар душанбе Астраҷи ами морда савдо мешавад. мегзарем ба шашумин Астраҷи фурӯшӣ. Opel Астраҷи астае ки солаш 1998, 43000 сомонӣ, номерако транзит, 98 солай, абъём 1.6, коробка механика, газ плюс бензин. мошин ҳолати хуби техникӣ, хадавои 100% ҳастай, утилизатсия ҳастай, срочно савдо мешавад, салон тоза, системаи музика зур. хуб хулоса конкретни харидоро оиди ҳамин Астраҷи ки 43000 мега занг занед. лайк монед, подписатсия кунед. вақте мошин рӯй мекунед адресора пура рӯй кунед. дар ҳафти навор мо пешниҳоди харидоро бикунем да адресоша фасон карда бихонем. мақсад савдошавӣ вобаста адресо ҳайдусо. мисол ҳастанд мошиное ки састани соз нестай. мисол реклама мекунем ки может фребмон мекунад ки мошин ҳолати беҳтарин зурай. ай пеш мебинад саргардон мешавад, мошин намешавад. мегзарем ба ҳафтумин Астраҷи фурӯшӣ. Opel Астраҷи астае ки 37000 сомонӣ ай. нигоҳ кунед ака. бачакҳое ки зиёдтар хоҳиш мекардем ки бародар Астраҷиёро навор ко. не ки лайк нест бачаҳо. медонед ки ҷода ҳамон лайко ҳамон дастгирӣ ки ҷо шид баробари хоҳиш кардантон дастгириро фаромӯш накунед. чӣ қадар лайко зиёд шава, комментария зиёд шава, подписатсия зиёд шава, бо иншоалло наворои ҷолиб ай пеш мешавад. Астраҷи 98 сол, мордаи фасон, хуб 37000 сум, бензини холӣ, ватсапшона занг мезанед, абъёмаш 1.6, коробка механика. мошин ҳамаи ҳуҷҷата дора, хадавои мотор, коробка 100% ай мега. хуб харидори аниқ занг занед, срочно пул дар корай, камтар бо савдо мешавад. мошин дидара мега. хуб хулас маълумоти пураша бо аяка мегирен. марамат худотон занг занед бародар азиз. мегзарем ба ҳаштумин Астраҷи фурӯшӣ. навор чӣ хелай маъқул шид ё ки нашид ҳатман нависем фикротона. Opel Астраҷи астае ки солаш 1998 сол. ин мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе бо нархи арзон савдо мешавад. срочно газ бензин, мақсад ҳардашкор мекунад, краска соз.
объем мотораш 1.6 простой, коробкаш механика. ҳамин ҳолат срочно сумдарку савдо мешавад. хуб 42500 сомон нархаш. хеле алиши варианто, кредит вариантора ҳечи қайд накардиан. худтон бо маълумоти пураша рақамҳои 7979 да ҳозир занг бизанед бигирен. хона, замин, мошин, квартира чизе боша рӯй кунен. наворҳои бадна дар ютуб, дар тиктоки, инстаграм реклама карда фурӯша мегузорем. бо дастгирии шумо иншоалло пашти таи 50000 обуначӣ шидем. раҳмат ба ҳамаи ҳам нафарое ки дастгиримон мекунад. обод бошен. мегзарем ба нӯҳумин астраҷии фурӯшӣ. Opel Astra ҳастае ки солаш 1999 99 сол. ин мошин дар душанбе ҳай, нархи зур, бензини газай, утилизатсия дора. техасмотрш то 1 май ҳастай, апрел май. мақсад 1 моҳига ҳастай. кузов тозай, задагӣ, пусидагӣ надора, алиш намешава. харидори хоб конкретни марамат занг занед. хоб ана 40000 сомонӣ нархаш. ин ҳами ҳолат нахаду савдо мешава. 40000 душанбеда 99 сол. астраҷи хечибек. марамат худотон бо маълумоти пураша астраҷи седан аз соҳибмул бигирен. 9904 ахири рақамҳои соҳибмулкай. худотон бо дӯстон занг бизанед. мегзарем ба даҳумин астраҷии фурӯшӣ. Opel Astra ҳастае ки солаш 1998. астраҷи караван дар шаҳри Хуҷанд. болош барои бор мондан таппа тайёр. нигоҳ кунед. ҳолати нахаду хуби техникӣ дар шаҳри Хуҷанд. объёми мотор 1.6. мошини корӣ дар ҳолати миёна. кондисионер зур 1.6 EKT будааст. ҳолати беҳтарин газ бензин 49000 сомонӣ савдо мешавад. дар Хуҷанд 49000 сомона астраҷи караван. марамат худотон боз занг занед бачаҳо азиз. мегзарем ба 11-ҳамин астраҷии фурӯшӣ. Opel Astra ҳастае ки солаш 1999 дар кузови хечибек. солаш 99 дар душанбе бо нархи арзон савдо мешавад. газ плюс бензин, объёмаш 1.6 простой. коробкаш механика. мошин дар ҳолати хубай. кузов мақсад ягон ҷо задагӣ пусидагӣ надорад. мотори 1.6 простой масъала намехӯрад. ҳуҷҷат 1 сола. мошин хари аниқ зангза. хулас маълумоти пураша занг бизанед. худотон бигирем бардор азиз. навор тамом шид. ҳамун комментария баъри шумоҳо аз кадом маркаи мошино дар кортона нависен. худо хоҳад наворҳои баъдина пешниҳоди худтон мегардонем. лайкҳо рамонен. барои реклама ҳатман муроҷиат бикунед. номеро мондагиай чӣ молу маҳсулоша рӯй кунед. наворҳои баъдина рекламагузорӣ карда дар ютуб, тикток, инстаграм рекламаш мекунед. навори пагоҳина худо хоҳад хонаҳои арзон мешавад. тамошо кунед. зинда бошед. ромат ба ҳаматон.